дуруд бинандагони азиз, нашри тозаи барномаи таҳлилии шитоб аст. чун ҳамешагӣ дар хусуси риояи қоидаҳои бехатарии ҳаракат дар роҳ, пешгирии содиршавии ҳолатҳои садамаҳои роҳу нақлиётӣ, баланд бардоштани маърифат ва фарҳанги иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ ва дигар самти корбарии раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилаи ҷумҳурии Тоҷикистон маълумот медиҳад. дар ин бахши барнома вобаста бар рух додани ҳодисаҳои роҳ нақлиётӣ ки таи ҳафтаву рӯзҳои охир дар масирҳои мошингарди қаламрави кишвар ба вуқӯъ пайвастанд, бароятон маълумот медиҳем. воситаҳои нақлиёт ҳарчанд барои беҳдошти зиндагии инсонҳо пешбинӣ шудааст, вале дар сурати истифодабарии нодуруст ва риоя накардани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ манбаи хатар шуда метавонад. ногузир аст ки ҳодисаҳои роҳу нақлиётиро комилан пешгирӣ намуд, вале роҳҳои коҳиш додани шумораи қоидавайронкуниҳо ва рух додани садамаҳои роҳу нақлиётӣ вуҷуд доранд. аввалтар аз ҳама боло бурдани маърифати ҳуқуқии ронандагон ва дигар иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ мебошад. тибқи таҳлилҳои раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилаи ҷумҳурии Тоҷикистон, бештари садамаҳои роҳу нақлиётӣ дар натиҷаи суръатафзоӣ, сабқати нодуруст ва вайрон кардани қоидаҳои ҷойивазкунӣ ва сабқат ба қайд гирифта мешаванд. паҳлӯи дигари қазия ки боиси нигаронии коршиносони масоили бехатарии ҳаракат дар роҳ гардидааст, ин ташаккул наёфтани фарҳангу маърифати ронандагону дигар иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ мебошад. ронандагон дар роҳҳои берун аз маҳалли аҳолинишин суръати ҳаракати воситаи нақлиёташонро зиёд менамоянд ва ба сабқат мебароянд. баъдан аз уҳдаи идораи автомашина набаромада дар гардишгоҳҳо аз роҳ мебароянд. ин ҳолат боиси чапашавии воситаи нақлиёт ва бархурд ба якдигар мегардад. ронандагон ва пиёдагардонро мебояд бар он кӯшанд ки ҳамеша талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳро риоя намоянд, то ҳаёти худ ва дигаронро зери хатар нагузоранд. аз натиҷаи фаъолияти шуъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон таи 4 моҳу 20 рӯзи соли 2025 147 ҳодисаи роҳу нақлиётӣ ба қайд гирифта шудааст ки мувофиқи далелҳои муътамад аз садамаҳои ба қайд гирифта шуда 87 нафар ба ҳалокат расида, 169 нафари дигар ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардошта дар беморхонаҳо бистарӣ гардиданд. бо назардошти қазияи зайла аз ҷониби роҳбарияти раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилаи ҷумҳурии Тоҷикистон ва шуъбаи бозрасии давлатии автомобилии вилояти Хатлон тартиби роҳандозии амалиёти фаҳмондадиҳиву пешгирикунанда аз садамаҳои нақлиётӣ бо ном шартии маданияти шаҳрдорӣ амалӣ гардид. дар доираи чунин нақшачорабинӣ шуъбаи бозрасии давлатии автомобилии вилояти Хатлон амалиёти чароғаки роҳнаморо ба роҳ монда дар умум 5762 далели қоидавайронкуниро ба қайд гирифтааст. аз ин шумора 115 далели итоат накардан ба ранги сурхи чароғаки роҳнамо мебошад ки нозирони шуъбаи бозрасии давлатии автомобилии вилояти Хатлон нисбати ронандагони қонунситез тибқи талаботи моддаи 318 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протоколҳои маъмурӣ тартиб доданд. барои мисол Нуралӣ Усмонов, ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Toyota Corolla, рақамҳои қайди давлатиаш 2229 MM03, Фирдавс Нуриддинов, ронандаи автомошинаи тамғаи Toyota Camry, рақамҳои қайди давлатиаш 4000 OL03, Наимҷон Исомадинов, ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи BID, рақамҳои қайди давлатиаш 4558 MM03, Зикрулло Тағоев, ронандаи автомошинаи тамғаи BID, рақамҳои қайди давлатиаш 1893 GG01 ва чанди дигар ки ҳангоми ҳаракат ба ишораи ранги сурхи чароғаки роҳнамо аҳамият надода қоидаҳои бехатариро вайрон намуданд. дар ҳолатҳои мастӣ идора намудани воситаи нақлиёт яке аз дағалтарин шебаҳои қоидаситезиҳои ҳаракат дар роҳ ҳисоб меёбад ва дар чунин ҳолат
сокинони ноҳияи вахш ҳошимҷон мақсудов ронандаи автомошинаи тамғаи нексия рақамҳои қайди давлатиаш 1982 XA 01 сунатулло назарзода ронандаи автомошинаи тамғаи карола рақамҳои қайди давлатиаш 4549 TT03 ва сокини шаҳри леваканд файзиддин маҳмудов ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи опел вектора рақамҳои қайди давлатиаш 1545 NO03 дар ҳолати мастӣ ба қайд гирифта шуда бо қарори суди ноҳияи мазкур тибқи талаботи моддаи 332 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон ба муҳлати 15 шабона рӯз ҳабси маъмурӣ ва 5 сол аз ҳуқуқи ронандагӣ маҳрум гардиданд. таҳлилон нишон медиҳанд ки новобаста аз чораҳои андешидашуда оид ба ҷалби воситаҳои нақлиёт аз муоинаи ҳатмии давлаттехникӣ ва баланд бардоштани ҳолати техникии онҳо дар ин самт камбудиҳои назаррас ҷой дорад. воситаҳои нақлиёте ки дар роҳҳои автомобилгарди ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳаракат мебошанд бояд воситаҳои нақлиёти худро сари вақт аз муоинаи ҳатмии давлатии техникӣ гузаронанд. мақсад аз муоинаи ҳатмии давлатии техникӣ гузаронидани воситаҳои нақлиёт ин пеш аз ҳама пешгирӣ намудани ҳодисаҳои роҳнақлиёт воситаҳои нақлиёти дуздидашуда ва рабурдашуда мебошад. тибқи талаботи моддаи 30 қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ҳаракат дар роҳ воситаҳои нақлиёте ки аз муоинаи ҳатмии давлати техникӣ нагузаштанд бо кушода гирифтани рақамҳои ба қайдгири давлатӣ манъ карда мешавад. бинобар ин аз ҳамаи шаҳрвандон хоҳиш карда мешавад ки воситаҳои нақлиёти худро сари вақт аз муоинаи ҳатмии давлати техникӣ гузаронанд. пӯшиданест ки маҳз бо ҷурми аз меъёри муқаррарӣ боз ҳам баланд намудани суръати ҳаракати воситаи нақлиёт бештари садамаҳои нақлиётӣ рух медиҳанд. танҳо давоми 10 рӯз дар ҳудуди масирҳои мошингарди ноҳияи вахш 33 далели вайрон намудани қоидаи суръат ва сабқат ба қайд гирифта шудааст ки эҳтимоли рух додани садамаҳои нақлиётиро дар пай дошт. новбаста аз чораандешиҳои масъулин бархе аз ронандагони воситаҳои нақлиёти шахсӣ гузаргоҳ ва ҷодаҳои пиёдагарро чун таваққуфгоҳ истифода намуда ба равои озоди шаҳрвандон мушкилӣ эҷод намуда буданд. гузоштани воситаҳои нақлиёт дар қатори дуюми ҳаракат қисми мошингарди роҳ ва зери аломату нишонаҳои огоҳкунанда дар кӯчаҳои марказии ноҳияи вахш низ ҷой дорад. ронандаи автомошинаи тамғаи опел астра шарифов асланбой бекназарович соли таваллудаш 2000 сокини ноҳияи зафаробод ҳангоми ҳаракат аз самти ҷамоати деҳоти равшан ба самти шаҳраки зафаробод аз уҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада дар самти муқобили ҳаракат ба дучархаи тамғаи скутер таҳти идораи ҳусейн розиқов соли таваллудаш 1981 сокини ҳамин ноҳия бархӯрдааст. аз шиддати бархӯрд ронандаи дучарха ва ҳамсари ӯ ки ба ҳайси мусофир дар дучарха қарор дошт аз ҷароҳатҳои вазини бардоштаашон ҳарду дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасанд. имрӯзҳо дучархаву сечарха самокат ва скутерҳо дар баробари автомошинаҳо ҳамчун воситаи нақлиёт зиёд истифода мешаванд. мутаассифона на ҳамаи истифодабарандагони ин намуд воситаи нақлиёт қоидаҳои ҳаракат дар роҳро риоя мекунанд. дар барномаҳои қаблӣ мавзӯи бепарвоӣ ва қоидаситезиҳои ронандагони воситаҳои нақлиёти дучарха, сечарха, мототсикл ва скутер инчунин ҳолатҳои ба миён омадани пахши одамон бо иштироки онҳо мавриди таҳлилу баррасӣ қарор гирифта буд ва ҳоло зарур аст ки боз ин мавзӯъ муҳокима ёбад, зеро таҳлилҳои коршиносони соҳа нишон медиҳад ки рӯз то рӯз шумораи вайронкунандагони қоидаҳои ҳаракат дар роҳ аз ҳисоби нафарони идоракунандаи ин воситаи нақлиёт ки аксарият кӯдакону ноболиғон мебошанд рӯ ба афзоиш қарор дорад. хеле таассуфовар аст ки чунин қоидавайронкуниҳо паёмади манфӣ дошта боиси ба вуқӯъ пайвастани садамаҳо бо иштироки скутерсаворону мототсиклронҳо мегардад. ин дар ҳолест ки раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилаи ҷумҳурии тоҷикистон феълан аз рух додани 120 ҳолати садамаҳо бо иштироки ронандагони скутеру мототсикл ки қисми бештари онҳо маҳз кӯдакону наврасон ва ё солмандон мебошанд иттилоъ медиҳад ва дар натиҷа 21 нафар ба ҳалокат расида 84 тани дигар ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардоштанд. бо мақсади пешгирӣ аз содиршавии ҳодисаҳои нақлиётӣ бо иштироки мототсиклу скутерҳо
аз ҷумла намудҳои ҳозиразамони он ба мисли дучархаву сечархаҳои электронӣ раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилаи ҷумҳурии тоҷикистон нақша чорабиниҳоро таҳия намуда пайваста рейду санҷишҳои нозиротиро дар қаламрави кишвар роҳандозӣ менамояд. нозирони масъули ба ин кор сафарбар гардида дар баробари корҳои фаҳмондадиҳӣ ҷиҳати таъмини бехатарии ҳаракат дар роҳ ҳангоми скутерсаворӣ ҳамчунин барои ба қайди давлатӣ гузоштани нақлиётҳои мазкур дақиқ намудани шахсияти ронандагони он корбарӣ намуданд. ба иттилои шуъбаи бозрасии давлатии автомобилии вилояти суғд бошад, солҳои охир дар ҳудуди масирҳои мошингарди қаламрави вилоят бо ин ҷурм рух додани садамаҳо зиёд ба қайд гирифта шудааст, ки сабабгори он ноболиғон мебошанд, ки ин гуна воситаҳои нақлиётиро идора мекунанд. масалан навраси 27-сола сокини шаҳри Панҷакент, ки хонандаи мактаб мебошад, ҳангоми рондани сечархаи тамғаи Моторола дар кӯчаи лоиқ шералии шаҳри мазкур бо қисми пеши сечарха пиёдагард Берди Музайлиев соли таваллудаш 1946-ро пахш намудааст, ки дар натиҷа ном бурда ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад. аз пеша меам велосипед мебурад, ман тормоза меҷихам, вале мераса успеҳ мекунам. сечархаи барқӣ ба ки тааллуқ дорад? ба падарам. тибқи қонунҳои дахалдор аз ҷониби ноболиғон истифодаи мотороллер, мотонар, скутер ва монанд ба он қатъиян манъ аст. аммо аз чӣ бошад бархе аз падару модарон дидаву дониста ба фарзандони ноболиғи худ ин гуна воситаи нақлиётиро харидорӣ намуда истифодаи озоди онро ба ихтиёри фарзандони хурдсоли худ мегузоранд. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи тартиби ба қайдгирии давлатии воситаи нақлиёти механикӣ ва ядакҳо таҳти рақами 441 аз 22 октябри соли 1999 инчунин дар ин замина қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 1 ноябри соли 2019 таҳти рақами 550 барои тартиби иҷозатдиҳӣ ҷиҳати идораи воситаи нақлиёт аз ҷумла мотороллер, мототсикл, скутер ва амсоли ин гуна воситаҳои нақлиёт ба тасвиб расида мавриди амал қарор дорад. боиси нигаронӣ аст, ки ин гуна воситаҳои нақлиётиро дар як маврид ноболиғон низ идора мекунанд, ки барояшон манъ аст. инчунин нафарони солманд ҳам бо гумони оне, ки ин гуна воситаҳои нақлиётро идора кардан нисбатан осон мебошад, истифода менамоянд. аммо дар асл ба ҳардуи ин табақаи ҷомеа истифодаи мотороллер, скутер ва амсоли инҳо хавфнок мебошад. раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилаи ҷумҳурии тоҷикистон аз кулли ронандагон, махсусан нафароне, ки ба идора намудани дучархаву мототсикл ва скутерҳо машғуланд, эҳтиромона хоҳиш ва талаб менамояд, ки ҳангоми ҳаракат дар кӯчаву роҳҳо қоидаҳои бехатариро ба таври қатъӣ риоя намоянд ва дар масирҳои пур аз мошин ба самти муқобили ҳаракат набароянд ва дигар иштирокчиёни ҳаракат дар роҳро зери хатар нагузоранд. пиёдагардон низ дар баробари ронандагон иштирокчиёни фаъоли ҳаракат дар роҳ ҳисоб меёбанд ва субҳу шом аз роҳҳо ва аз гузаргоҳҳои пиёдагузарӣ истифода мекунанд. дар дохили шаҳри Душанбе сари ҳар қадам гузаргоҳҳои пиёдагузар ва чароғакҳои роҳнамову аломату нишонаҳои огоҳкунанда барои кулли иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ сохта ба истифода дода шудааст. вале мебинем, ки баъзе аз пиёдагардон дидаву дониста ҷони худро дар хатар гузошта роҳҳои дорои шиддатнокияш баландро худсарона убур менамоянд, ки дар бештари маврид эҳтимоли рух додани садамаҳои роҳу нақлиётӣ бо пахши пиёдагарро дар пай дорад. риоя ва дарк намудани аломатҳои шартӣ, огоҳкунӣ ва дигар нишонаҳое, ки ба роҳу нақлиёт ва пиёдагардон вобаста мебошад, донишу маърифати хосаро тақозо мекунад. гарчанде дар тамоми қаламрави кишвар роҳҳо ба меъёрҳои байналмилалӣ мувофиқ бунёд шуда, бо чароғакҳои роҳнамо, чароғонгардонӣ, нишонаву аломатҳои огоҳкунанда таъмин шуда бошанд ҳам, вале мутаассифона беэътиноӣ ва худсарона рафтори бархе аз пиёдагардон боиси ба миён омадани ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ мегардад. тибқи таҳлилҳои коршиносони раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ
вазорати корҳои дохилаи ҷумҳурии тоҷикистон нодида гирифтани аломату нишонаҳои огоҳкунандаи ҳаракат барои баъзе аз пиёдагардон ва истифода накардани онҳо аз гузаргоҳҳои зеризаминиву рӯизаминӣ яке аз омилҳои асосии рух додани садамаҳои нақлиётӣ бо пахши пиёдагардон мебошад. таъкидҳои пайвастаи масъулини соҳаро ба инобат нагирифта, новбаста аз сину сол бархе аз ноболиғон, ҷавонон ва шахсони рӯзгордида қоидаҳои ҳаракат дар роҳро дағалона вайрон ва ҳолатҳои садамавиро ба вуҷуд оварда ҳаёту саломатии худ ва дигаронро зери хатар мегузоранд. гузаштан аз гузаргоҳҳои зеризаминӣ ва ё убури роҳ дар ҷойҳои таъингардидаи аломатгузоришуда маърифати баланди шахс ва нишонаи дӯстдории ҳаёт мебошад. зеро нафари риоякунандаи чунин қоидаро хавфи дучори ҳодисаи нақлиётӣ таҳдид намесозад. истифода кардан аз чунин гузаргоҳҳои зеризаминӣ нишонаи баланди маърифати иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ ба вижа пиёдагардон ҳисоб меёбад. ҳамасола дар пайи риоя накардани оддитарин қоидаҳои бехатарии ҳаракат дар роҳ аз ҷониби пиёдагардон ҳангоми уруру мурур аз ин ҷониб ба он ҷониби роҳи мошингард метавонад садамаҳои нақлиётӣ бо пахши пиёдагардон рух диҳад. ҷое ки фарзандонро аз оқибатҳои роҳгузарии хатарнок огоҳ намоянд, бархе аз падару модарон ҳатто фарзандони хурдсолро роҳбаладӣ мекунанд ки роҳҳои мошингарди сершиддатро аз ҷойҳои ноамн убур менамоянд. чунин ҳолат ба рафтори хурдсолон таъсири манфӣ мерасонад. аз бузургон ибрат гирифтан ва одат кардан ба ҳамин гуна амал аз эҳтимол дур нест. баҳонаи пешовардаи ҳамаи қоидавайронкунандагон мазмуни якхела дорад: саросемагӣ ва ё ноҷурии саломатӣ. рафти наворбардорӣ нишон дод ки бархе аз наврасону ҷавонон ба хотири сарфаи вақт аз худ бемасъулиятиву камҳавсалагӣ нишон дода роҳи худро ин гуна наздик месозанд ва ба иншооти роҳдорӣ таъсири манфӣ мерасонанд. این ترتیب انتظامات یاد گرفتم در کار بود. باره‌های زمینی گذرن، نگاه کنن، نظارت کنن. از گذرگاه‌های نوساخت زمانوی باید که آدم‌ها استفاده برند و برای جان خود را در خطر نگذارند. هر یک ما باید که از گذرگاه‌های زیرزمینی استفاده بریم. همیشه از راه‌های زیرزمینی و چرخ‌های راهنمایی استفاده برد هر یک شهروند. این به خطری جان همه نه اینکه یک من یک کودک، این برای همه ما به خطری مساعدت میکنه. ما باید که همیشه به همه جای به خطری احتیاط کنیم، جان خود را جان دیگر را در خطر نمونیم. برای ما این قدر شرایطی مهیا کرده، شرایطی خوب. فقط به همه زیرزمینی راههای زیرزمینی استفاده کنند. برای پیادگران میگیم که همه وقت از این گذرگاه‌ها استفاده برند و بینای راه‌ها نگذرند، یعنی که جون خودشون در خطر نمونند، خودشون حمایت کنند از همین خیل حادثه‌ها. باید از گذرگاه‌های زیرزمینی استفاده بره، هم برای بخطری سکنان و هم برای بخطری رومانیان خیلی خوب میشه. از تمام پیادگران خواهش می‌نماییم که قاعده‌های حرکت در راه رعایت نمایند، از گذرگاه‌های زیرزمینی استفاده برند و چراغک راهنما را اهمیت دهند. چند لحظه از گذرگاه زیرزمینی نزد مرکز ملی طبی تاجیکستان که واقع در ناحیه سینوی شهر دوشنبه است نواربرداری نمودیم. واقعا عیان گردید که انشاءات مذکور با نظرداشت جزئی ترین طلبات انفراساختار راه و کمونیکاسیا بنیاد گردیده آن به خاطر بخطری پیاده‌گردان و دیگر اشتراکیان حرکت در راه به استفاده داده شده است. باید بگویم که در قلمرو شهر دوشنبه چنین گذرگاه‌های زیرزمینی خیلی زیاد میباشد که آن با چنین سطح و صفتی بلند ساخته به استفاده داده شده است. تنها مسئولیت از پیاده‌گردان این است که از چنین گذرگاه‌های خوشساخت زمانوی استفاده نمایند و جان خود و دیگران را زیر خطر نگذارند. مورد به ذکر است که در قلمرو کشور 376 انشاءات چراغک راهنما موجود است که 170 عدد آن در شهر دوشنبه نصب کرده شده است. فعلا در حدود شهر دوشنبه بیش از 18 گذرگاه زیرزمینی وجود دارد که همه آن
комилан навсозӣ карда шудаанд. гузаргоҳҳои зерзаминии навсохт ки ба хотири бехатарии ҷони пиёдагардону мусофирон бунёд гардидааст ба таври доимӣ тозаву озода мебошанд. муассисаи давлатии истифодабарии роҳҳои ноҳияи Сино дар тавозуни худ тақрибан 14 адад гузаргоҳҳои зеризаминӣ дорад, ки ҳамарӯза назорат мебарад ва дар ин гузаргоҳҳо мо кормандони махсус яъне бригадаи назорати гузаргоҳи зеризаминӣ вобаста кардагӣ ҳастем, ки муҷаҳҳаз аз камераҳои мушоҳидавӣ ва инчунин таъмини тозагӣ сафарбар карда мешаванд. инчунин истгоҳҳои нақлиёти ҷамъиятӣ ки дар ҳудуди ноҳияи Сино ҳамзамон ба тозагӣ яъне истгоҳҳои нав ба истифода дода шудааст, мо низ кӯшиш мекунем ки ҳамин истгоҳҳоро дар ҳолати тозаи озода нигоҳ дошта бошем ва мавриди истифодаи умум қарор дода тавониста бошем. тибқи таҳлилҳои оморӣ, пиёдагардон ҳангоми убури роҳ аз чароғаки роҳнамо, аломатҳои танзимкунанда ва гузаргоҳҳои зеризаминӣ бо рӯизаминӣ истифода накарда, шитобкорона бо ба вуҷуд овардани ҳолатҳои хатарноку садамавӣ роҳҳоро убур мекунанд, ки ин боиси ба миён омадани ҳолатҳои зеркунии пиёдагардон ва дар бештари маврид сабабгори ба ҳалокат расидани онҳо мешавад. чуноне аз таҳлилҳо бармеояд, сабабгори садамаҳои нақлиётӣ бо пахши пиёдагардон аз як ҷониб беэҳтиётии онҳо бошад, аз ҷониби дигар фориғболии ронандагони воситаҳои нақлиёт аст, ки аксар маврид имрӯзҳо дар гузаргоҳҳо гоҳо ба пиёдагардон роҳ намедиҳанд. бо назардошти мушкилоти ҷойдошта аз ҳар нафар иштирокчии ҳаракат дар роҳ талаб карда мешавад, ки ҳангоми убур кардани роҳҳои сермошин талаботи қоидаҳои бехатарии ҳаракат дар роҳро ба таври қатъӣ риоя намуда, ҷони худ ва дигаронро зери хатар нагузоранд. назарсанҷиҳо нишон медиҳанд, ки бештари пиёдагардон ҳамчун ронандагон ба хотири сарфаи вақт ва надонистани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ баҳонаҳо пеш оварда роҳҳои шиддатнокии хатарнокиаш баландро аз маконҳои ноамн убур менамоянд. аз ин лиҳоз роҳбарияти раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилаи ҷумҳурии Тоҷикистон аз кулли ронандагони воситаҳои нақлиёт, махсусан пиёдагардон, эҳтиромона хоҳиш ва талаб менамояд, ки ҳангоми убури кӯчаву роҳҳо қоидаҳои ҳаракат дар роҳро ба таври қатъӣ риоя намоянд, зеро як лаҳзаи нашитобкорӣ метавонад ҳаёти инсонҳоро ба мамот табдил диҳад. ҳар садамаи роҳу нақлиётиро метавон пешгирӣ кард, дар сурате ки албатта бечуну чаро ба қоидаҳои бехатарии ҳаракат дар роҳ риоя намуд. дар ҳар сурат амали қонунӣ дар баробари муваффақият ва музаффариятҳо боз манфиатовар мебошад. хулосаи ин гуфтаҳо дар он зоҳир мегардад, ки ронандагон, пиёдагардон ва кулли иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ ба қоидаҳои бехатарӣ мунтазам риоя намоянд, то боиси рух додани ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ нагарданд. дар ҳафтаи равон ба шумо роҳи сафеду бехатарро таманно дорем. ин буд бинандагони азиз барномаи таҳлилии Шитоб. роҳатон сафеду бехатар бод.